яке аз маъруфтарин иштирокчии тоҷик дар ҷанги бузурги ватанӣ ин Фатҳуллоҳ Аҳмадов ба шумор мерафт, ки ӯро дар рӯзномаҳои он вақта шикорчии паланг меномиданд. Фатҳуллоҳ Аҳмадов соли 1918 дар деҳаи кӯлангири вилояти Суғд ба дунё омадааст. Азбаски падараш деҳқони оддӣ буд, дере нагузашта Фатҳуллоҳ касби тракторчигиро ба хубӣ аз худ кард. пас аз сар задани ҷанг дар соли 1941 Фатҳуллоҳи ҷавонро ба сафи артиш даъват карданд. дар аввал ӯ пулемётчӣ буд. Соли 1942 тӯбчии 45 миллиметраи партов шуд. вай дар сарҳадҳои ғарбии СССР дар фронтҳои Барянск, ғарбӣ, якуми Беларусия ва марказӣ ҷангидааст. аллакай дар 2 соли аввали хизматаш дар фронт дар бораи далерӣ ва зиракии ин ҷавони тоҷик афсонаҳои ҳақиқӣ эҷод мешуданд. Аҳмадов танкҳои душманро чун шағол меномид. маълум аст, ки дар соли 1942 экипажи артиллерияи ӯ камаш 2 танки немисро торумор карда буд. дар баробари ин Аҳмадов дар курсҳои сержантҳо хонда, ӯро соли 1943 хатм кардааст. баъди хатми курс ӯро командири экипажи миномётчиён таъин карданд. ин ҷавони тоҷик тирпаронии милтиқи зидди танкиро низ омӯхта буд. ба гуфтаи ҳамкоронаш, ӯ аз уҳдаи ҳама намуди аслиҳа мебаромад ва тактикаи махсуси худро дошт. далелҳое мавҷуд буданд, ки Аҳмадов ҳатто самолёти душманро бо милтиқи зидди танкӣ зада ғалтонидааст. вай чархҳои оддиро аз ароба ба дарахт часпонида, аз милтиқи зидди танкӣ ба сӯи ӯ тир холӣ кард ва тавонист ба Юнкерс, ки на он қадар баланд парвоз мекард, дуруст зарба заду ӯро ба осонӣ нобуд сохт. Фатҳуллоҳ Аҳмадов дар набардҳо дар корбурди найрангҳои гуногуне мебаромад, ки аксари вақт тирандозони пуртаҷриба ба чунин тарз кор мекарданд. ба вай дигар кардани мавқеъ ва ҳуҷум кардан ба ҳариф аз он ҷое, ки тамоман ин зарбаро интизор набуд, зиёд писанд буд. дар яке аз муҳорибаҳои Фатҳуллоҳ ихтиёрӣ ба вайрон кардани лонаи пулемёт баромад. пулемётчиёни немис ҳатто нагузоштанд, ки аскарони советӣ сари худро аз окоп берун бароранд, аммо Аҳмадов аз немисҳо пеш гузашт. бевақтии шаб аз қабати ғафсии барф хандаки дарозро кофта мавқеашро боз ҳам дигар кард. сарбозони шӯравӣ, ки дар хандақ монда дар қад-қади паноҳгоҳ кӯлоҳҳои худро ба сари чӯб пӯшонида буданд, немисҳо боз оташ кушоданд, ки ба макони ӯ хиёнат карда ва ба ин ҷавони тоҷик имкон дод, ки ӯро нобуд созад. Аҳмадов тақрибан ҳамин тавр танкҳои душманро нест мекард. Фатҳуллоҳи зираку боҳуш доимо мавқеи худро иваз карда, бо милтиқи зидди танкӣ маҳз аз паҳлӯ ба мошинҳо ҳуҷум мекард. аз ин рӯ ӯ соли 1942 аввалин паланги олмонии худро нокаут карда ва барои ин бо ордени шӯҳрат дараҷаи 3-ро гирифт. сержанти гвардия Фатҳуллоҳ Аҳмадов 3 июли соли 1944 дар наздикии шаҳри Сиётле, тақрибан 100 километр дуртар аз Варшава ҳалок шуд. ӯ ҳамагӣ 26 сола буд. ба ин ҷавонмарди тоҷик муяссар шуд, ки яке аз тапончаҳои худгардро аз байн барад. ба бегоҳии ҳамон рӯз ба ҳалокат расид. дар охири моҳи марти соли 1945 баъд аз маргаш бо ордени Ленин мукофотонидашуда унвони қаҳрамони Иттифоқи Советиро соҳиб гашт. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ 289 ҳазор сокини ҷумҳурии Тоҷикистон ба сафи артиши сурх даъват шуда буданд. 45 ҳазор нафари дигар ба фронти меҳнат рафтанд, ки аз он ҷо бисёр одамон инчунин дар қисмҳо ва арзиятҳои ҳарбӣ иборат аз 100 ҳазор нафар солдату офисерон буданд. ин барои аҳолии ҷумҳурӣ, ки шумораи умумии онҳо пеш аз ҷанг қариб 1,5 миллион буд, талафоти хеле вазнин мебошад. ба 68 нафар сокинони Тоҷикистон унвони қаҳрамони Иттифоқи Советӣ дода шуд. зиёда аз 50 ҳазор нафар ҷанговарон
барои шуҷоат дар фронт бо мукофотҳои ҷангӣ қадрдонӣ шуданд, ки 21 нафари онҳо дорандаи пурраи ордени шӯҳрат буданд. яке аз қаҳрамононе ки бо халқи худ дар муборизаи зидди фашизм шӯҳрат пайдо кардааст, командири эпажи пулемётчиёни дивизияи 69-уми пиёдагард Мулло Азизов мебошад. ӯ дар вақте аз истилогарони немис озод кардани Беларусия ҳалок гардид. дар ҳайати гурӯҳи десант сержанти хурд аз Днепр гузашта, аввалин шуда ба окопи душман ба сӯи мол шитофт. солдатҳои душманро, ки дар он ҷо буданд, торумор карда граната мепартохт. баъд пулемёти немисҳоро ба кор андохта ба сӯи фашистон оташ кушод. ин усули ғайричашмдошт ва далерона имконият дод, ки қувваҳои асосии армияи сурх аз Днепр гузашта таъмин карда шаванд. исмоил Ҳамза Алиев дигар қаҳрамони иттифоқи советӣ мебошад, ки дар Булаи Курск корнамоӣ нишон додааст, ки командири якчини ҳисобот ҳангоми зада гардонидани танкҳои душман иҷозат надод, ки мудофиаро рахна созад. сержант бо тапончаи дигаре, ки дар наздикӣ воқеъ буд, оташ кушод. экипажи ҷангии ӯ ҳалок гардид. қаҳрамони ярадор оташро давом дода, танкҳои душманро зада нобуд ва хуншор